Салам алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Привет, друзья! Здесь Грозный. Инджо шахри Грозный. Мы имрӯз дар Грозный қарор дорем. ин маркази Грозния, центр Грозни. Она и масчити Колона, центральный мечеть Грозни. Масчити Колони, ами шахри Грозния. Рози насиб рафта онҷо намоз мегузорем. Вот это центральный мечеть, город Грозный. Масчиди маркази, масчиди калонтарини шахри Грозный. Насиб иншаллах инҷа мо намоз мегузорем. Ана ин дарахта бине аҷоиботай. агар хато накунам ҳами хел гуфтан як дарахтай сунъие гуфтан ҳами боша як дарахте ки дар Арабистони Саудӣ Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам ҳами хел дар тагаш нишаста будааст ба ҳамон монанде гуфтан дарахти сунъӣ дар ҳами Грозния ба ҳамон дарахт монанд ҳами бошад ё ки не ба ҳар ҳол ман дар навор мегирам. بهترین مسجد ماشاءالله. анами шаҳри Грозний туристо зиёд меянд. туристо бисёртар барои ана ино туристам бинед бисёртар барои анами масҷид меянд. барои анами масҷида тамошо ин масҷиди нав аст. ҷои дасту рӯз шустанаш дигар тараф будааст. барои рафтан дар кор баъд дохилаш медароем насиб иншоалло. фонтанора бинед. ҷои мардҳо ҷудо, занҳо ҷудо.
аз ҳама тараф дарвоза дорад. беҳтарин машоалло. масҷидҳо бисёр беҳад, аммо ин масҷиди калони марказӣ ҳамин шаҳри Грозный. Женский ж куҷода? Женский. Здесь мужское место, а на втором женский. Бисмилла. Маленький ребенок. Масҷиди шаҳри Грозний. бинед каъба дар инҷо, дар дохили масҷид каъбае ки яъне макети каъбаро мондан. ана ин макети Мадина, масҷиди набавӣ расули акрам Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам. макеташ инҷо, ана ин макети каъба дар масҷиди Грозний. беҳтарин машоалло. якум ошёна, ҷои мардҳо, мужской, первый этаж, а второй этаж для женщины, барои занҳо. навай минбар. анаминаш аҷоиб да, бинед. макети каъба, хонаи Аллоҳ дар мобайн аст. аз чор тараф макети масҷиди набавӣ Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам. яке, навай ду, навай се, бо як таида ана он тараф. яъне чорта макети масҷиди набавӣ дар шаҳри Мадина ва дар шаҳри Макка. қибла беҳтарин мондааст. шукр, ҳама хел масҷидҳо ҳаст. ҳазорон шукр. бори дига салом алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракату. дар шаҳри Грозний қарор дорем. ин ҳавоя бине, осмона бине, кабути хушрӯе. чанд рӯз ҳаво боронӣ буд, ҷо омадем ҳаво соф. ана ин масҷиди марказӣ аст. ана инҷа меҳмонхонаро бинед, дар пешаш бемалол агар меҳмонӣ омадем меҳмонхона тайёр аст. баъдан ҳаминро гуфтем ки сайёҳон зиёд меоянд ба инҷа ва дар рӯ парӯи ман дарахте истодааст. нафароне донанд, хуб надонанд. ин дарахт яъне таърихи зиндагонии Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва салламро агар бидонед,
яъне ин дарахти суния искусствени дерева ин гуфти одамо оригиналаш натуралняш ин дарахт дар куҷо аст дар байни даштҳои пойтахти иордания ва ал-азрак дар байни ана ҳамин давлатҳо ҳаст. вақте ки якумин маротиба муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васалам ба Сирия барои тиҷорат меравад, якумин маротиба сафари муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васалам ана ҳамун таги ҳамун дарахта ҳамин расули худованд мешинад. дар ҳамин сафараш ӯ бо манах яъне бахира дар ҳамон ҷо салом алейк мешавад. ана ҳамон манах бахира ҳамонҷа нишонаҳои паёмбар муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаламро дарк мекунад, чунки вай бисёр мехонд, медонист, ҳамонҷа мефаҳмад ки ана ҳамин ҷавон, ниҳоят ҷавон буд муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васалам ва ҳамроҳи амакаш сафар кард барои тиҷорат. бинед ки ҳамҷа нишонаҳои паёмбарро ана ҳамон манах бахира дарк мекунад, мегӯяд ки ин ҳамон паёмбар муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васалам аст. ана ҳамон дарахт ҳозиам дар ҳамон давлат ҳаст байни иордания ва ал-азрак. ҳамон ҳаст ҳолиам ана инҷо дар ҳамон сунъӣ яъне сунъӣ карда мондаанд ки мардум бидонанд ки ҳамин хел дарахт то ҳол сабз истодааст. яъне 1500 сол аст ки он дарахт истодааст. 1500 сол. яъне ки 1500 года это настоящее это дерево сейчас находится в сторону вот Иордании, между Иорданией и Ал-Азрак. Анамджа посланник Аллах Мухаммад саллаллоҳу алайҳи васалам анам дарахта нишаста аст. То ҳол он дарахт аст, ҳама мераванд зиёрат мекунанд он дарахтро. инҷа туристҳо сайёҳон омада ана хел сунъиша яъне искусствениша зиёрат яъне мебинанд, мегӯянд ки ҳамин ба дарахти ҳамон паёмбари азизи мо монанд аст, ба дарахте ки нишаста буд дар таги ӯ 1500 сол он дарахт вуҷуд дорад. Мошааллоҳ, қудрати Аллоҳи бузург.